новобаста ба вазъи ҳавои кишвар сохтмони варзишгоҳ барои 30,000 ҷой нишаст дар шаҳри Душанбе бо суръату сифати баланд идома дорад. корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти бузурги варзишӣ моҳи марти соли 2019 бо иштироки бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ оғоз гардида буд. масоати умумии варзишгоҳи муҳташам 9 гектарро ташкил намуда барои баргузории чорабиниҳои гуногуни варзишӣ ва фарҳангӣ бисёр мувофиқ хоҳад буд. аз давраи аввали сохтмон то ин ҷониб корҳои кандани пули мошингард, кандани чоҳбон, кӯчонидани шабакаҳои обу корезӣ ва фазлоб аз зери сохтмон, таҳкурсии оҳану бетонӣ, сутунҳои оҳану бетонӣ, биноҳо ва таҳкурсии яклухти оҳану бетонии ошонаи якум ба анҷом расида, корҳои гузоштани тахтасанги яклухти оҳану бетонӣ дар ду бинои ошонаи якум ва ду бинои ошонаи дуюм идома дорад. корҳои сохтмонӣ дар иншоот бо маром идома дорад. дар ошонаи дуюм сохтмончиён кор фаъолият карда истодаанд. мо сохтмончиён кӯшиш мекунем ки корро бо сифати баланд ва дар муддати муайяншуда ба анҷом расонем. дар ҳудуди варзишгоҳи бунёдшаванда биноҳои ёррасон ва таваққуфгоҳ барои зиёда аз 200 автомобил ба нақша гирифта шудааст. варзишгоҳ аз 4 минбар ки дар 2 сатҳ ҷойгир шудаанд иборат мебошад. аз сатҳи якум 17 ва аз сатҳи дуюм бошад 21 баромадгоҳ бо назардошти роҳравҳои ошонаҳои якуму чорум ба нақша гирифта шудааст. масоати майдони футболи варзишгоҳи муосир 105 ба 68 метрро ташкил намуда ба талаботҳои байналмилалӣ мутобиқат мекунад. бунёди чунин варзишгоҳи боҳашамат дар яке аз мавзеъҳои зебои пойтахти кишвар шаҳри Душанбе таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро нисбати рушди ҳамаҷонибаи соҳаи варзиш собит месозад. дар ошонаи якуми фазоӣ зерминбарҳои шарқӣ ва ғарбии варзишгоҳ, хонаҳои либосивазкунии варзишгарон ва ҳакамон, ҳаммом ва нуқтаи тиббӣ ба нақша гирифта шуда, ҳамчунин дар ин ҷо толори машқу тамрин ва қаҳвахонаҳо сохта мешаванд. мутобиқи нақша дар ошонаи дуюми иншооти болопӯшидаи варзишӣ ҳуҷраҳои корӣ, толори тенниси рӯи миз, толори шоҳмот ва шашка, маҷлисгоҳ ва ҳуҷраҳои санитарӣ тарҳрезӣ гардиданд. барои меҳмонон бошад бунёди ҳуҷраҳои алоҳида бо шумораи умумии 448 ҷой, майдончаҳои сайругашт дар баландии беш аз 9 метр ва дигар иншооти ёрирасон дар нақша аст. дар минбари ғарбии варзишгоҳ дар баландии беш аз 18 метр ҷойҳои нишасту тамошо барои меҳмонони олиқадр бунёд мегардад. ҳар як минбар ё қисмати варзишгоҳ дорои баромадгоҳи алоҳида хоҳад буд. маҳсулотое ки мо истифода мебарем ҳамаш стандарт ва сертификати худро дорад. баъд аз он мо истифода мекунем. кор ҳама рӯза дар сохтмон идома дорад. фармоишгари иншооти муҳташами варзишӣ дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва барои иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ 3 ширкати ватанӣ, ҷамъияти саҳомии кушодаи СТС иншоот, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ЗАБ ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Заминтранс ҷалб шудаанд. бо мақсади нигоҳдории бехатарии варзишгоҳу варзишгарон ва тамошобинон дар вақти баргузории чорабиниҳои варзишӣ ва оммавии фарҳангӣ, истифодаи шабакаҳои муҳандисии камшиддат аз ширкатҳои бонуфузи Skymax Technology Қазоқистон ва Philips Нидерландия истифода мешавад. лозим ба таъкид аст ки дар давоми зиёда аз 2 соли охир танҳо дар шаҳри Душанбе зиёда аз 170 майдончаи варзишӣ сохта ба истифода дода шудааст. илҳом ализода, Суҳроб Назарзода, Душанбе, Ҷаҳонамо.